ҳукми истифодаи об бидуни ҳисобкунак ва ё бидуни пардохти пули он савол мо аз сабаби набудани ҳисобкунаки об дар хонаамон обро бепул истифода мебарем оё ин аз ҷумлаи нӯшокии ҳаром ба ҳисоб меравад ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор агар давлат истифодаи обро танҳо ба шахсоне ки дар хонаашон ҳисобкунак доранд иҷозат дода бошад чуноне ки ин чиз дар тамоми кишварҳо маъмул аст дар ин ҳолат бо роҳи ҳилла обро бепул гирифтан ҷоиз нест хоҳ ин кор ба таври насб накардани ҳисобкунак ба таври вайрон кардани он ва ё ба таври ехтан аз пардохтани пули он бошад зеро ин кор хиёнату фиреб ва хӯрдани моли ҷамъият бо роҳи ботил ба ҳисоб меравад аллоҳ субҳанау ватаала дар қурон сураи нисооябистунӯ фармуд э касоне ки имон овардаед молҳои якдигарро ба ноҳақ махӯред ғайри молҳои тиҷоратие ки ҳар ду тараф бо он ризоият дода бошед аз абу ҳурайра ривоят шудааст ки паомбар с л всам фармуданд касе ки фиреб кунад аз мо нест ҳадис бо ривояти имом муслим ва инчунин паомбар сл всм фармуданд макру фиреб дар дузах аст имом байҳақӣ ин ҳадисро дар китоби шӯабулимон ривоят кардааст ва ин ҳадиси саҳиҳ аст ва инчунин имомбухорӣ حدیث را به طور معلق با لفظ زیرین روایت کرده است. فریب در دوزخ است ва ҳар кас амалеро анҷом бидиҳад ки дар он амри мо нест пас он амал рад шуда аст аз кумитаи доимӣ пурсиданд оё боздоштани гардиси ҳисобкунаки барқ ва ё об дар кишвари куфр ба хотири заифгардондани он кишвар ҷоиз аст бояд қайд кард ки ин кишвар аз ман маҷбуран андозҳои сангина меситонад дар ҷавоб чунин гуфтанд ин амал ҷоиз нест зеро дар ин амал хӯрдани моли мардум бо роҳи ботил дида мешавад ватовои лаҷнату иаҷилди3 саифи чдч боз аз кумитаи доима пурсиданд ки оё бо роҳи ҳилла пули қувваи барқ об телефон газ ва амсоли онро напардохтан ҷоиз аст бояд қайд кард ки аксари ин ширкатҳо саҳомӣ буда моликияти оммаи мардум ба шумор мераванд дар ҷавоб чунин гуфтанд ин амал ҷоиз нест зеро дар ин амал хӯрдани моли мардум бо роҳи ботил ва хиёнат бар амонат дида мешавад аллоҳ субҳанау ватаола дар сураи нисо ояти панҷоу ҳашт фармуд аллоҳ ба шумо фармон медиҳад ки амонатҳоро ба соҳибашон бозгардонед инчунин дар сураи нисо ояти бисту нӯ фармуд ки э касоне ки имон овардед молҳои якдигарро ба ноҳақ махӯред ғайри молҳои тиҷоратие که هر دو طرف با آن رضایت داده باشید و خود را مکشید همان و الله تعالی به شما مهربان است پایان سخن و تا و اللجن الدائمه از این رو نصف کردن حساب کنک و پرداخت نمیدن پول آن واجب است خواه آن شرکت دولتی باشد و یا خصوصی و الا استعمال نمیدن آب бароятон ҳаром буда он об дар ҳукм оби ғасбшуда ба ҳисоб меравад магар дар ҳолате ки соҳиби ширкат ба шумо иҷозат дода бошад аллоҳ субҳанаҳу ватаало донотар аст